Короче, гапорамон браҷон гӯш кӯ як чӣ пурсам. Ҳамин до мехид монда як духтараки чашм сиёҳак омадаги случайно намешносиш, номша намедонӣ чи ай? Мадина буд ба фикрам. Мадина? Ай беки нахдаш пуром. Баъд занг месам давай. Ба кӯча мерави ба ҷон накрута, ба кӯча мегзари ба ҷон накрута, ки дилма бурдаи бовар кидихта, ки дилма бурдаи бовар кидихта. Рӯй моли сари ту ҳазор гул дора, рӯй моли сари ту ҳазор гул дора. Oşiqat şeydim lıqta kişti boboda, Oşiqat şeydim lıqta kişti boboda. Madina Johnny mani, oromi Johnny mani, Madina Johnny mani, mojito boni mani. Bo man bimoni, dostat nedoram, bo man bimoni, dostat nedoram. Дартаги домиду ай шаб то сар, ту дихта ай ҳолим надори хабар, чӣ ба ту ай ҳолим надори хабар. Ба нозу хандаот бурдай дили ма, ба нозу хандаот бурдай иши ма. Бихоҳӣ нахоҳӣ мешай ту ай ма, мехоҳӣ намехоҳӣ мешай арӯси ма. Madina Johnny mani, oromi Johnny mani, Madina Johnny mani, mojito boni mani. Bo man bimoni, dostat nedoram.